имрӯзҳо дар қаламрави кишвар намудҳои гуногуни варзиш амал мекунад ва ҳар яки он ба худ дилбохтагони зиёд дорад, зеро дар замони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар ҷумҳурӣ рушд намудасту барои варзишгарон шароити мусоиди машқу тамрин муҳайё гардидааст. Ҳамин аст ки имрӯз мактаби маҳорати олӣ оид ба намудҳои гӯштин варзишгарони зиёдро ба тамрину омӯзиш фаро гирифтааст. Дар барномаи имрӯза мо мавриди паҳлавонӣ ва маҳорати варзиши ду ҷудочии наврас Аминҷон Абдуҷалилзода ва Лоиқ Қутбиддинов ҳарф мезанем. Вохӯрии мо бо варзишгарон дар боғи зебои Куруши Кабир сурат гирифт, зеро имрӯзҳо варзишгарон кӯшиш мекунанд ки аз зебогии табиати диёр ва гулгашту хиёбонҳои пойтахт истифода намуда дар ҳавои кушод ба тарзи ҳаёти солим ва машқу тамрин машғул шаванд. Аминҷон ва Лоиқ дастпарвари мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Иззат Худоев мебошанд, ки пайваста мураббии онҳоро ҳамроҳӣ мекунад. сол шуд ки ҳамчун мураббӣ кор мекунам ва дар ин 15 сол зиёда аз 15-20 шогирд чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон баровардам ва берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон чемпион баровардам. Чемпиони ҷаҳон ҳам ҳамчун байни калонсолону байни хурдсолон ҳаст ки сазоворои ҷои намоён медал гирифтаам, парчами Тоҷикистонро баровардам. варзишгарон зимни сафҳагардонии натиҷаи варзишгарии худ нахуст аз чемпионати охирин ёдовар шуданд. соли 2023 аллакай ин варзишгарони муваффақ берун аз ватан маҳоратсанҷӣ карда парчами кишварро баланд бардоштанд. аниқтараш ҷудокорони навраси тоҷик дар ҷоми кушоди осиё оид ба ҷудо ки дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон доир гардид, бо 3 медали биринҷӣ ба шаҳри Душанбе баргаштанд. дар маҷмӯъ аз ин сабқат варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон 1 медали тилло ва 4 биринҷиро ба номи худ муҳр заданд, ки 2 медали биринҷӣ ба қаҳрамонони барномаи мо тааллуқ дорад. пеш аз ин мусобиқа дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон гузашт, сазовори ҷои намоён гаштанд ва ройхат гирифтанд ки дар ин мусобиқаи ҷоми Осиё иштирок кунанд ва аз инҳо умеди калон доштам ки дар ин мусобиқа рафта парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранд ва хушҳол шудем ки дар ин мусобиқа рафтану парчами Тоҷикистонро баланд бардоштанд. мо аз Тоҷикистон 12 нафар ҳам наврасону ҳам ҷавонон сафарбар шудем ба Алмато ва дар ин мусобиқа ки аз 7 апрел то 9 апрел буд, аз 7 то 9 апрел буд, мо иштирок кардем. дар якум рӯз аз Тоҷикистон 4 варзишгар иштирок карданд ва 3 тои онҳо сазовори ҷои сеюм гаштанд. яке аз онҳо ман мебошам. дар ин мусобиқот хело ҳам дар сатҳи баланд гузашт. хело ҳам ҳамин варзишгорони пурқувват якум номерҳои ҳамин давлатҳое ки дар ин мусобиқот буданд, зиёда аз 10 давлат аз Қазоқистону Ӯзбекистону ҳатто аз Амрико омада буданд варзишгарони пурқувват. ва дар якум рӯзи мусобиқа дар вазни ман ҳамагӣ 34 нафар варзишгар буд дар вазни 73 килограмм. ман тавонистам ки бо 5 рақиби худ ғолиб шавам, бо 5 рафиқи худ аз Ӯзбекистону дигар давлатҳо ғолиб шавам ва мутаассифона аз эташ ноком шудамам ва барои ҷои сеюмам боз бо як ҳарфи дигар ғолиб шудам ва ҳамин тариқ сазовори ҷои сеюм гаштам ки ин хело ҳам
дастоварди хуб мебошад фикр мекунам. аввал ҳарифи ман аз ҷумҳурии Узбекистон буд ки ман онро бо 1-0 ва 1 япон мағлуб кардам ва дуюм ҳарифам аз ҷумҳурии Қазоқистон буд ки онро ҳам бо 1-0 ва 1 япон мағлуб кардам ва ду ҳарифи дигарам аз ҷумҳурии Узбекистон буд ки ман онҳоро мағлуб кардам ва панҷум ҳарифам аз Узбекистон буд. Мутаассифона аз он мағлуб шудам ва роҳафтода нашудам ва барои медали сеюм варзишгар аз давлати Туркманистон буд ки бо он қувозмоӣ кардам ва онро бо шидо мағлуб карда ва сазовори ҷои сеюм шудам. ин мусобиқаи ман бори аввал буд ва хеле хушҳолам ки бори аввал берун аз кишвар иштирок кардам, сазовори ҷои сеюм шудам. вақте ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро мебинӣ ва ин бисёрам эҳсосоти хуб аст ва ту ҳаминҷо ифтихор мекунӣ ки ту тавонистӣ ки варзишгар тавонист ки парчами худро баланд бардорад, фахри миллат шавӣ. Мураббии ман ба ман занг зад, табрик кард, хатогиҳоямро гуфт падарам. ҳамин тариқ ҷудокорони навраси кишварро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе наздикону пайвандон, намояндагони соҳаи варзиши мамлакат ва ҳаводорони ҷудои меҳан гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. аз пешвозгириву таманниётҳо варзишгарон хушҳол гардиданд. мусобиқа хеле ҳам дар сатҳи олӣ гузашт ва ҷудокорон аз Узбекистон, аз Қазоқистон ва аз дигар давлатҳои Осиёву Европаву дигар давлатҳо буданд. хеле ҳам рақибони сарсахт буданд ва мо ҳам тавонистем ки дар байни онҳо яке аз ҷоизадорон шавем ва ин ҳама бо ташаббуси дастгирии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва ҳамаи он мураббиён ки бо мо буданд ва ба ҳама сипосгузорем ва ташаккур мегӯем. ҳамчунин гуфтаниам ки ин охирин нуқтаи мо нест. мо дар оянда боз ҳам мусобиқаҳои чемпионати Азия ва чемпионати ҷаҳон дорем ва хатогиҳое ки мо дар ин мусобиқот кардем дар зал бо ҳамроҳии мураббиён мо ислоҳ мекунем ва тайёрӣ мебинем ки дар дигар мусобиқаҳо сазовори ҷои аввал гардем ки парчами миллии мо дар сатҳи аввал бошад ва мо суруди миллиро баланд мехонем. боиси қайд аст ки асосан Аминҷон Абдуҷалилзода дар оилаи варзишгару варзишдӯст ба воя расидааст. соли шашум аст ки малакаву маҳорати худро дар ҷудо пурқувват менамояд ва то имрӯз номбурда 7 карата чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон миёни наврасон аз намуди ҷудо аст. аз синни 9-8 солагиам мешавад ки ба варзиши ҷудо машғулам. ҳамин варзиш ин аз падарам мондагӣ ба мо се бародарем ва ҳар семон ҳамин варзишро интихоб кардаем, чунки падари мо ҳам паҳлавон буданд. он кас паҳлавони майдонӣ буданд, паҳлавоне ки наврӯзигӣ ҳамин дар наврӯзиҳо мегирифтанд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам бисёр машҳуранд, бисёр чемпиони Тоҷикистон. ва аз ҳамон падарам мо ҳам завқ пайдо кардем ва хостем ки ҷудокор шавем ва ҷудокори байналмилалӣ ва ҳамин парчамбардору машҳур шавем. ва албатта аввалин бор падарам моро ба ҳамин намуди гӯштинг моро бурд ба ҳамин зал. устоди ман Иззат Худоев мебошад,
хело ҳам мардӣ ки ба мо хело ҳам ёрдам додааст дар ҳамин соҳаи варзиш. ин варзиш хело ҳам варзиши ҳам дуруст мебошад, ҳам зебо мебошад, ҳам либосояш, ҳам усулҳояш, ҳама ҳамин варзиши мардона мебошад. Боз ҳам варзиши олимпӣ аст. ҷудо ин худаш як фикр аст. Бояд дар ҷудо фикр карда усулҳоятро, ҳамин коре ки мекунӣ бояд ҳамаи корро фикр карда кунӣ ки ин кори ту дуруст амал меёбад. Ва барои ин бояд ҳамин ҷудокор аз кӯдакӣ машғул шавад ва ҳам беғази аз ҳамин машқ кардан боз китоб хонад ва ба хонданам аҳамияти калон диҳад, ки чунки бе хондан намешавад. Агар фикр карда машқ накунӣ, дар вақти мусобиқот агар фикр карда ҳамин усулҳоятро накунӣ, ту наметавонӣ сазоварҳои ҷои ягон, аввал аст, дуюм аст, сеюм аст фарқ надорад. Наметавонӣ ин корро карда. хело хусусияти варзишии нағз дорад ки вақте ки ба толори варзишӣ меояд ва бисёр мепурсад ва чӣ ки ман меомӯзам ба ӯ меомӯзад, тез амун зеҳнаш нағз аст ки меомӯзад. ин мақсади аминҷон чи аст? Вақте ки варзишгаре ки мақсад монад худаш да ки ҳамин хел ки ман бояд машқ кунам ва ҳамин хел ки чемпион шам, мақсад чи аст? Аз толори варзишӣ сар мешавад ки дар толори варзишӣ ӯ хуб машқ кунад ва на ин ки машқи ӯ ҳамчун дар мактаби миёна ҳам ӯ бояд таҳсили нағз кунад ки бобои панҷ хонад ки дар мусобиқаҳо ҳамин хел рафта ин гӯштинам худчам ҳамин ранги ки математика мебошад ки чунон ҳамин рақиби худро биомӯзӣ ва дар толори варзишӣ ҳам хушрӯ машқ мекунад. аминҷон аз соли 2022 бо талошу кӯшиш ва заҳмати мураббӣ Иззат Худоиев берун аз ватан ҳунарнамоӣ карда истодааст. ӯ мегӯяд дар нахуст маҳоратсанҷиам берун аз кишвар аз намуди самбо дар Арманистон зинаи сеюмро гирифтам ва бо қаноатмандӣ ба ватан баргаштам, зеро маротибаи аввал дар ҷои ифтихорӣ истодан кори осон набуд. ӯ музаффариятҳои варзишиашро асосан ба донишомӯзӣ ва таълиму тарбия рабт медиҳад. Ба гуфти Аминҷон, бояд ҳар варзишгар одобу ахлоқи хуб ва дониши намунавӣ дошта бошаду бо мақсади ғолибият ба пеш қадам монад. Падарам ҳам моро фақат насиҳат мекунад ки аввал бояд шумо бихонед, илмдон шавед, бо ақл шавед, баъд ба варзиш машғул шавед. Ва бисёри ҳамин одамои машҳурам, варзишгарони машҳурам дар ҳамаи ҳамин интервюҳои худ мегӯянд ки бояд варзишгар доно бошад, илмдон бошад, баъд ӯ варзишгар мешавад. Чунки варзишгари нодон ин барои ҷамъият зарар мерасонад. Ва ман ҳам ҳамчун ҳамин варзишгар ба ҳама мегӯям ки бояд аввал варзишгар бихонад. Варзишгар чунки дар ҳамаи ҷо аввал хондан аст. ҳамчунин бояд илмҳои забонҳои англисӣ, чунки пешвои мо ҳам мегӯяд ки бояд аввал бихонем забонҳои англисӣ, русӣ ва дигар забонҳоро бояд аз худ кунем ки ба мо осон шавад, чунки варзишгар ҳамавақт дар сафар аст. Варзишгари ҳамин ки тавоно ҳамавақт ба дигар давлатҳо сафар мекунад, дар дигар мусобиқаҳо иштирок мекунад ва ӯ ҳамавақт дар сафар аст ва агар ту забони дигар миллатро надонӣ, туро дар он ҷо ҳам фиреб мекунанд, ҳам ту худро намеёбӣ, ҳам роҳатро намеёбӣ. Барои ҳамин бояд забондон бошӣ, илмдон бошӣ ки дар ҳамаи ҷо бо ҳама суҳбат кунӣ, роҳи худро биёбӣ, туро фиреб накунанд ва ҳам зиндагии ту осон мешавад.
имрӯз лоиқ рафиқи аминҷон мебошад ва ҳарду ҳамроҳ ба машқу тамрин машғул мешаванд. аз якдигар меомӯзанд ва кӯшиш мекунанд ки заҳматашон натиҷаовар бошад. дар 7 соли варзишгарӣ лоиқ 5 маротиба бо зуру бозуи худ миёни сину соли наврасон чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди ҷудо гардидааст. лоиқ рӯзҳои аввали варзишгариашро бо шавқи зиёд ёд меораду аввалин мусобиқаи иштироккардаашро душвор ва ҳаяҷоновар мешуморад. ба гуфти ӯ маҳз сабқатҳои толорӣ, омӯзишҳои пайдарпай, иштирок дар мусобиқаҳои ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳи ӯро ба майдони бузурги сатҳи бурунмарзӣ воз намуд. ман ҳамаи нозикиҳои куштагии зудоро аз мураббиям Иззат Худоев омӯхтам. аввали мусобиқа ман дар ҳамин шаҳри Душанбе гузашт ки ман дар он ҷо сазовори ҷои дуюм шудам ва ба 3 ҳарифам мағлуб шудам. аввалин мусобиқа буд, ҳаяҷон буд. лоиқ вазни 55 килограмм гӯштин мегирад. зиёда аз 7-8 маротиба дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон медали тилло гирифтааст ва дар ин мусобиқае ки навака гузашт, ин якумин бор мебошад ки дар ин мусобиқа иштирок кард. ҳаракате ки лоиқ ва аминҷон доранд дар зал аз дигар варзишгаро фарқ дорад, барое ки вақте ки сидқан машқ карданд, сидқан дар ҳамин варзиш дил бастанд, аз инҳо умед дорем ки ба ин қуллуҳои баланд мерасанд. ба таъкиди мураббӣ, волидон низ ба солимӣ ва обу тоби бадани фарзандонашон аҳамияти махсус медиҳанду пайваста наврасонро ба толор ва сабқатҳои варзишӣ меоранд ки ин раванд барои варзишгари касбӣ гардидани наврасону ҷавонон мусоидат намуда дар самти рушди варзиш кӯмак мекунад. ҳаракат мекунем ки шогирдонро ҳамчун тайёр карда ва берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар кунем ки ҳамин хел парчами Тоҷикистонро баланд бардоранд. раҳмат ба Федератсияи гӯштини дзюдо ки ҳамчун мо мураббиёро ва ҳамчун шогирдонро ҳамин хел дастгирӣ мекунанду сафарбар мекунанд ба ҳамин хел давлатҳо ки то он ки шогирдони мо қувваозмоӣ кунанд ва парчами Тоҷикистонро баланд бардоранд. мураббӣ дар ҳар омӯзиш кӯшиш мекунад роҳу усулҳои навинро ба шогирдон омӯзонад. акнун мураббӣ бо ин ҷоизадорон бештар кор мекунаду ба онҳо нозукиҳои ҷудоро мефаҳмонад. дар ин баробар омӯхтаҳои пешин бори дигар такрор карда мешавад то
то амиқан дар зеҳни варзишгар нақш бандад. одобу ахлоқ, муносибат ва тарбия ҳангоми тамрин аз асоситарин раванд ба шумор меравад, зеро ҳар варзишгар бояд бо тарбияи хуб намунаи дигарон бошад. илова бар ин, баъди бозгашт аз ҳар сабқати борунмарзӣ камбудиҳои ҷойдошта ошкор гардида, баҳри бартараф намудани он мураббӣ бо шогирдон тамринҳои ҷудогонаро ба роҳ мемонад. фақат як истеъдод доштан ин маънои он надорад ки ту бо ҳамаи ғарифҳои худ ғолиб мешавӣ, чунки аз пушти зур бо зуре аст. барои ҳамин меҳнат ин асосии чиз дар варзиш мебошад, ки ҳамин содиқона меҳнат кунӣ, ту метавонӣ ки албатта ба қуллаҳои баланди варзиш бирасӣ. барои ҳамин ба варзишгар фақат дар як рӯз як бор машқ кардан кофӣ нест. бояд дар як рӯз 2 бор ва то ҳадди имкон 3 бор машқу тамрин кунад, ки дар формаи худ бошаду битавонад амин дар формаи худ бошад ва худро хуб эҳсос кунад. тобистон мо машқҳои дастаҷамӣ ба осоишгоҳи хоҷаобгар мерем, ки дар онҷо аминҷон ва қутбиддин фулоиқ дар онҷо ҳам тамринҳои нағз мекунанд ва ба ин мусобиқаҳо хуб тайёр ҳастанд. боиси таъкид аст, ки дар 20 солаи охир таваҷҷӯҳи наврасон ба варзиш ва солимӣ зиёд гардид. ин раванд аз он далолат медиҳад, ки шароити толорҳои варзишӣ хуб гардидасту мураббиёни касбӣ ба омӯзиши шогирдон машғул гардиданд. илова бар ин, баргузории мусобиқаҳо аз сатҳи поён, яъне дохили толорӣ низ ба наврасон имконият медиҳад, ки ба худ боварӣ дошта бошанду миёни ҳамсолони худ қувваозмоӣ намоянд. дар ин миён федератсияи ҷудои кишвар барои варзишгарон шароити мусоиди машқу тамринро фароҳам овардааст, то варзишгарон дар сину соли гуногун дар сабқатҳои дохил ва берун аз ватан маҳорати худро санҷида парчами кишварро баланд бардоранд. аминҷон абдуҷалилзода дар синфи 10-уми литсеи интернати президентии шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. ба гуфти омӯзгорону ҳамсинфонаш ӯ одобу ахлоқи намунавӣ дошта бо баҳои аъло мехонад. дар дарсҳо кӯшиш мекунад, ки фаъолона иштирок намояд ва мавзӯъҳои дарсиро аз худ кунад. ӯ мегӯяд фанҳои дақиқ бештар барояш писанд аст. забономӯзиро низ пешаи худ кардааст. чунин натиҷаи варзишӣ ӯро имрӯз дар муассиса муаррифӣ намудааст. ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре буд гулдаста гардад. абдуҷалилзода аминҷон яке аз хонандагони фаъоли муассиса буда, дар баробари варзишгар будан инсони комил аст. пайваста пайи илмомӯзӣ аз худ намудани дониш аст ва робитаи волидайн бо муассиса аст, ки аминҷон дар баробари аз худ кардани дониш, таълим гирифтани фанҳо имрӯз дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ давлати моро, Тоҷикистони азизро муаррифӣ менамояд
ва ин боиси ифтихори ҳар як омӯзгорони муассиса мебошад. ما با عبدالجلیل‌زاده امین در یک صنف تحصیل میکنیم. عبدالجلیل‌زاده امین پیش از ورزشکار شدن با بهای خوب در لیسه ما تحصیل میکند. عبدالجلیل‌زاده امین با همسنفانش و با معلمانش رفتاری خوب دارد. از روزی که امین در مسابقه های گوناگون جایهای افتخار گرفته است ما از او خیلی شاد هستیم. омӯзгорон мегӯянд аминҷон кӯшиш мекунад баъд аз соатҳои дарсӣ ба тамрин машғул шавад ва ба ҷараёни омӯзиш халал ворид насозад, лекин баъзан вақт ки дар сабқатҳо иштирок мекунад пас аз он омада мустақилона худомӯзӣ мекунад то аз ҳамсинфонаш дар ҷодаи донишомӯзӣ қафо намонад. лоиқ худбидинов бошад, хонандаи синфи ҳаштуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56-уми шаҳри Душанбе аст. фанҳои таълимӣ, тарбияи ҷисмонӣ, забон ва адабиёти тоҷик ва таъриху ҳуқуқро меписандад. бо ҳамсинфон муомилаи хуб дорад. дар муассиса баъди ҳар як иштирок дар мусобиқаҳо ӯро бо хушнудӣ истиқбол мегиранд. хонандагони муассиса на танҳо дар олимпиадаҳои фаннӣ ё ки таълимӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд, ҳатто дар мусобиқаҳои варзишӣ низ хонандагони мо яке аз беҳтаринҳо буда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро берун аз ҷумҳурӣ парафшон менамоянд. имсол хонандаи синфи 8 муассисаи мо дар мусобиқаи варзишӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон иштирок карда дар байни 10 давлат ҷои сеюмро сазовор гардид ва бо диплом ва медали биринҷӣ сазовор гардид. мо хушбахт аз он ҳастем ки чуноне ки ҷаноби олӣ дар суханронии худ борҳо таъкид мекунанд, ҷавонон ояндаи миллат аст ва бояд насли наврасро мо дуруст тарбия намуда барои рост ҳидоят намоем. ин яке аз музаффарият ва муваффақиятҳои муассиса буд ки хонандаи мо дар ҷумҳурӣ ва берун аз он сазовори медалу дипломҳои зиёде гардидааст. дар навбати дигар лоиқ кӯшиш мекунад ҳам ба донишомӯзӣ ва ҳам ба варзишу солимӣ аҳамияти ҷиддӣ дода дар як вақт ҳам дониш омӯзад ва ҳам варзишгари хуб шавад. барои ноил гардидан ба лоиқ ҳамсинфону омӯзгорон ва волидонаш кӯмак мерасонанд.
ҳамакнун тибқи иттилоот дар идомаи соли 2023 барои варзишгарони ин намуд хусусан миёни хурдсолону наврасон мусобиқаҳои дигари бурунмарзӣ дар назар аст. аз ин рӯ мураббии Иззатхуд Доиев кӯшиш мекунад бо қаҳрамонони барнома Аминҷон ва Лоиқ зиёдтару бештар ба машқу тамрин ва омӯзишҳои дастаҷамъона машғул гардида шогирдонашро ба сабқатҳои дар пеш истода омода созад. мо ба нерӯву ҷасорат ва матонату қавииродагии варзишгарони наврас бовар намуда барои фаъолияти минбаъдаашон барор мехоҳем.